ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова ва Бахтиёри Сабзалӣ. Салом. аз 1 апрели соли 2019 дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ оғоз гардид. ин тадбир дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ ва тибқи талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи уҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ шурӯъ шуд. чун дар дигар манотиқи кишвар дар қаламрави вилояти мухтории Кӯҳистони Бадахшон низ маъракаи даъвати баҳории ҷавонписарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. чорабунии гусели ҷавонон дар майдони Исмоили Сомонӣ, маркази маъмурии вилоят доир гашт. ба асли худ баргаштан, ҷавҳари ҳастии худро сайқал додан, дар ҳифозати ватан аз рӯи рафтори гузаштагон амал намудан, сарзамини бузурги аҷдодиро бо тамоми ҳастӣ ҳифозат кардан, ин аст нахуст вазифаи ҳар як ҷавони давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон. ин аст вазифаи ҳар як тоҷики ба ору номуси ватан, иброз намуд раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов дар чорабинии гусели ҷавонписарони шуҷоъ ба хизмати модар ватан. бешубҳа ҳифозати марзу буми кишвар ин қарз ва вазифаи шаҳрвандии ҳар як ҷавони худогоҳу хиштаншинос мебошад. ҷавонони маркази вилоят ки дар тамоми чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву маърифатии варзишӣ ҳамчун ризокорон фаъолияти босамар доранд, худихтиёрӣ бо дуои неки падарону модарон озими комиссарияти ҳарбии маркази вилоят гардиданд. бо тамоми расму русуми тоҷикони Кӯҳистон, бо тановули таоми миллии ширфатир ва саҷдаи чакдони хона, дастбӯсии падар ва дуои неки модар, ҷавонони шаҳри Хоруғ худихтиёрӣ аз муоинаи тиббӣ гузашта омодагии хешро барои ҳифзи марзу буми кишвар баён намуданд. дар қатори дигар ҷавонон ба ватан ва халқи худ содиқона хизмат менамоям. ба ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат менамоям ки ба ватан содиқона хизмат кунанд. барои ҷавонон бояд ин дарс шавад ки дарси ибрату онҳо ҳам аз онҳо чӣ кунанд, дарси ибрат гиранду ба хизмати ватан модар омода бошанд. дар ин тантана падарону модарон, наваскарон, сарбозони қисмҳои низомӣ, толибилмон, ҷавонон ва дигар табақаҳои гуногуни ҷомеа иштирок намуда нисбати хизматҳои содиқонаи ҷавонони ватан ва адои қарзи фарзандии онҳо ибрози сухан намуданд. дар худи нозоротандози шаҳри Хоруғ ки мо дар он ҷо кор фаъолият менамоем, аз он ҷо 2 нафар песарбача, яъне ки Фелалиф Шайдо ва Гиёев Ҳамза ки синашон ба хизмати ҳарбӣ расидааст, ба сафи қувваҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд ва дар баробари ин мо мехостем ки ба тамоми шаҳрвандони шаҳри Хоруғ, асосан песарбачаҳони шаҳри Хоруғе ки нангу номуси ин диёр мебошанд, ба онҳо муроҷиат намоем ки ҳар яки онҳо бояд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат намоянд ва бари рушду тараққии кишвари азизи мо яъне самгузор бошанд. барои бархе аз даъватшудагон шаҳодатномаҳои ронандагӣ ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуданд. кӯдакони муассисаҳои томактабӣ ва толибилмон барои ҷамъомадагон шерхонӣ намуданд. чорабинӣ бо гусели наваскарон дар фазои идона анҷом пазируфт. дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола идома дошта, он дар сатҳи ноҳиявӣ ҷанбаст гардид. гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо натиҷаи озмун ки аз тарафи гурӯҳҳои кории ноҳиявӣ пешниҳод гардиданд, шинос шуда рӯзҳои наздик онро ҷанбаст менамоянд. طبق مقررات آزمون نتیجه های آن به گروه های کاری جمهوریوی آزمون پیشنهاد می شوند. همکاران ما نیز در باغ گلگشت های پایتخت به سیر گل لاله برآمدند و اینک تأثیراتشان را در این باره پیشنهاد شما می سازیم. дуруст аст ки солҳои охир шаҳри Душанбе бо суръати баланд рушду шукуфоӣ дорад ва ба яке аз шаҳрҳои зебои дунё табдил ёфтааст. имрӯзҳо сокинону меҳмонони пойтахт тамоми боғҳову гулгаштҳои шаҳрамонро гулпӯшу рангоранг дар меёбанд. воқеан ҳам миёни ин гулҳои зебо ҳар нафар худро дар олами афсона эҳсос мекунад. роҳандозӣ намудани озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола масъулияти масъулини тамоми боғҳои фарҳангӣ фароғатии пойтахтро дар самти зебогардонии шаҳри Душанбе боз ҳам бештар намуд. ин озмун бо мақсади таъмини иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон
тоҷикистон ҷиҳати вусъат додани корҳои ободонӣ, бунёдкориву созандагӣ, тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, хештаншиносӣ ва баланд бардоштани фарҳанги шаҳрдорӣ дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ аз 25 феврали 2019 роҳандозӣ гардид. Дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкорӣ дар 4 ноҳияи пойтахт метавон беҳтарин композитсия, дизайни ҷолиби гулзор ва сифати корҳои иҷрошударо дид, ки ҷолибу диданиянд. Бояд гуфт, ки боғҳои фарҳангию фароғатии ҷумҳурӣ аз оғози таъсисёбиашон, ки ба солҳои 60 асри гузашта рост меояд, боре ҳам таъмиру навсозиро надида буданд. Ин кор танҳо пас аз замони соҳибистиқлолии кишвар ва бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шудааст. хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии кишвар таҳти таваҷҷӯҳи хосаи сарвари давлат пешвои муаззамамон ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои 2017, 2018 ва 2018 2019 аксарияти муассисаҳои давлатӣ боғҳои фарҳангии фароғатӣ аз навсозӣ гардиданд. аз навсозӣ бунёд гӯем ки аз тамоми таҷҳизотҳое ки барои истироҳати бо фароғати сокинон дар ин муассисаҳо гузошта шуда буд, пурра аз навсозӣ шуданд. Ман дар назар дорам аттраксионҳои хурду калонҳаҷме ки барои истироҳати сокинон гузошта шуда буд, аллакай онҳо бисёр кӯҳнаву фарсудаки гардида буданд. ба ҳамин хотир ҳоли дар ҳамаи муассисаҳои давлатӣ боғҳои фарҳанги фароғатӣ тамоми лавозимотҳои барои истироҳати бо фароғати сокинон пурра таъмин карда шудааст, ки сокинон бевосита метавонанд дар вақтҳои холигии худ аз муассисаҳои давлатӣ боғҳои фарҳангию фароғатӣ дидан намоянд. солҳои охир роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунад. зебогиҳои Тоҷикистон, махсусан шаҳри Душанбе, аллакай диққати шаҳрвандони мамлакатҳои ҷаҳонро ба худ ҷалб намудааст. яъне ба шаҳри гулҳо табдил ёфтани пойтахти кишвар дар самти рушди бахши сайёҳӣ низ мусоидат мекунад, мегӯянд мутахассисон. фаъолияти ҳамарӯзаи боғҳои фарҳангии фароғатии шаҳри Душанбе албатта ки дар рушди сайёҳии кишвар низ як таъсири хубу калонеро ҳам мерасонад, ки имрӯзҳо сайёҳони дохилию хориҷии кишвар вақте ки ба ҷумҳурии Тоҷикистони мо меоянду мехоҳам аз табиати биштосои кишвари мо огоҳ бошанд, албатта ки аввал дидан аз пойтахти азизамон шаҳри Душанбе мекунанд. ба ҳамин хотир имрӯзҳо ба боварӣ комил метавон гуфт, ки муассисаҳои давлати боғҳои фарҳанги фароғатии шаҳри Душанбе тамому шароити имкониятҳо муҳайё карда шудааст барои ташрифкунандагон ва дар сатҳи хубу олӣ ҳам фаъолият карда истоданд. дар доираи озмуни сайри гули лола, ки аллакай 2 даври он ноҳиявию шаҳрӣ гузаронида шуд, дар ҳудуди шаҳри Душанбе шумораи зиёди ниҳолу дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои мавсимиву бисёрсола шинонида шудааст. ба иттилои масъулин то 29 марти соли равон боғҳои фарҳангу фароғатӣ ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе бо беш аз 4 миллиону 30 ҳазор дона гулҳои мавсимиву бисёрсола оро дода шуданд. ҳамаи ин зебогиҳои пойтахт ба хотири болидаруҳ намудани сокинону меҳмонон ва ҷалби таваҷҷӯҳи сайёҳон буда метавонад Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ободу зебо ва шукуфон ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҳафтаи байналмилалии молиявӣ дар ноҳияи Рашт бо ибтикори Бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк чорабинии тарғиботӣ доир гардид. ҷиҳати баланд бардоштани маърифати молиявии аҳолӣ ба ин маҳфил наврасону ҷавонон ҷалб шуданд. дар ноҳияи Рашт бо ибтикори раисати Бонки давлатии амонатии ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбанк дар доираи ҳафтаи байналмилалии молия барои кӯдакон, ҷавонон ва муштариён чорабинии таблиғотии омӯзишӣ баргузор гардид. ҳадафи чорабиниро масъулин ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва беҳтар намудани хизматрасониҳои молиявӣ арзёбӣ намуданд. дар ҳафтаи чорабинӣ масоили вобаста ба васеъ намудани имкониятҳои муштариён ва ба роҳ мондани ояндаи масъулонаи молиявии танзими хароҷотҳо ва сарфаю сариштакорӣ баррасӣ гардиданд. қайд гардид, ки имрӯзҳо аз тарафи нуқтаҳои Бонки давлатии Амонатбонк дар шаҳру ноҳияҳо ва деҳоти ҷумҳурӣ ба беҳтиёҷи хизматрасониҳои молиявӣ, ки асосан тавассути ин бонк сурат мегиранд, аҳамияти хоса дода мешавад. дар шароити муносибатҳои нави иқтисодӣ ба роҳ мондани хизматрасониҳо тавассути технологияҳои нав бахусус истифодаи кортҳои пластикӣ пардохти маблағҳоро хеле осон намуда ба шаффофияти он мусоидат менамояд. дар поёни чорабинӣ барои тақвияти маълумотҳои баррасишуда буклету дастурҳои омӯзишӣ дастраси иштирокчиён гардонида шуданд.
کاری تنورسازی سهل و ساده نیست. برای آموختن این هنر اراده قوی و تحمل پذیری لازم است. انسان همان وقت در انتخاب پیروز می شود که کسبش را دوست داشته حرمت می کند. زیرا هنر سرمایه گران است که آن را یگان دارایی و ثروت عوض کرده نمی تواند. هنر انسان را همیشه بزرگی و شهامت بخشیده بالیده روح می گرداند و میان عامه صاحب نام می سازد. محض بودر که این مردم تاجیک از ازل صاحب هنر بودند. خوشبختانه نسل امروز و آینده نیز این عنعنه را ادامه می بخشند. گزارش نوبتی همکاران ما از حیات چنین یک هنرمند مهنت دوست ناحیه کوشانیان ولایت ختلان نقل می‌کند. دوستان یگیتوف ساکنی جماعت شهرک ناحیه کوشانیان طول 50 سال است که توسط هنر اجدادی باری روزگار را می‌کشاند. شغل و کار اساسی او آماده کردن کوره مخصوص نانپزی بوده، با این وسیله میان مردم آبروی و اعتبار خاصه پیدا کرده است. همین است که او را امروز اکثریت همچون بهترین استاد تنورساز میشناسند و عزتش را به جا می‌آورند. در اصل او نیز مثال هزارها جوانان به عار و ناموس ملت مکاتب عالی را با بهای خوب و اعلا ختم کرده است، اما مهری به اندازه نسبت کسب پدر و باباگی دوباره وی را به کلبه تنورسازی کشانید و از این او قناعتمند و شکرگزار است. 70 سال همین کار میکردیم. اول ارتلا بود، ارتلا در آمده کار میکردیم. حاضر اینا خیلی دولت صاحب استور شد. این صاحب کارو تماما شرایط دیگه شد. پیش وقت خانواده ممکن نبود اونجا ارتلوی میکردی. حاضر مرحمت خانه ده که پیش گودک شده که ده کار برد همش یک کار قطعی مشغول است. هزار بار شکر من زندگی حیات بل دوستان یگیتوف امروزها از پیشتره دیده سرکار و سرتشویش است، چون که ایامی کار برای او و شاگردانش فرا رسید. آنها که در فصل سرما نمیتوانند به ساختن تنور مشغول شوند، برابر وارد شدن فصل بهار تردد آنها دوچند میگردد، زیرا در این ایام فرمایشگران محصول دست آنها خیلی زیادند. نوسا قطعا کار میکنند. انا ای مکتب اومده بیکار نمیگردن. مثال 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت همین ایوشیش همین دست همیوره همین تر کرده. بچه‌ها کادر یوش دور بولی ای مکتب بچه‌ها اومده خزیق داشتگی بچه‌ها همسایه هم میان مایل یاد بگیرن پگا همین کسب بگیرن با خوب یکی کسبی وزبین قین ای سر تو بگیره دوری مثال لویده‌ای ایده طاقت کردن در کار. تنها در سال 2018 که همچون سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی در کشورمان اعلان گردیده بود، ایشان 18 شاگرد را تربیت کرده همچون استاد تنورساز برای فعالیت مستقلانه دعای خیر داد و شاگردان امروزها در شهر و نواحی ولایت ختلان کار و فعالیت نموده ایستادند. تا امروزه شاگرد تیار کرده بچه‌ها همش کار قطعیه. اینا مثال ایجاد زوکر جان هسته، وجود ولی جان هسته، کیرف دا خدای برده هسته، شهر دا امید جان. اینا 4 تاش وجود کار کرده، 1 تاش بنا یوسف جان استاد شدگیه. محصول دست یا خود تنوری ساخته اکوی دوستان نرخ و یا ارزش معینی ندارد، زیرا او میگوید من به مهنتم بها نمیگذارم، این را بگذار فرمایشگر و خریداران مانند. خوشبختی و سعادتمندی اکوی دوستان نیز در مهنت حلال و شاگردان مهربانی که او را احاطه کردن میباشد. از این رو او داوم 1 سال نزدیک 600 یا بیشتر از این تنور ساخته مشکلی به این چیز احتیاجمند را برآورده میگرداند.